Спонсор показа – компания «Молочная радость». Алло, ассалому алайкум. Ҳа, раҳмат, шумо дурустми? Ман универмагамда. Ҳа, хуб, майлаш. Ашёли кима гӯшка гаштӣ? Низомҷон азизма, чизе? Охи, ман вай одама худашонам, санъаташонам, авозу ашёлишонам нағз мебинам. Мадина, на аф, на андом, на санъат, хай мошинаш зӯр, хай этани вай неде, ман худам тува ёфта метавам. Ҳаме афтай. Э, Низомако, афташон бен гул бояд, ту фаҳмид достиме? Низомако, ассалому алайкум, ман ҳозир ба худо, агар шумо манем ба таърих осиба, наки манами одам шумо ганд кос кун. Ту ахе накун, фаҳмидиме? Ман айку санъати шумо ҳурмат мекунам, фаҳмидасиме? Ҳамин суғд ма айку якта шумо де, агар ким бовар мекунад, ҷиғни ман дар ба дар гуфта мегардам. Лекин ту Мадина, ахе накун. Гапат бошад, рӯшон багӯ. Ман ба нагӯ, ман уже манем инҷо ба омада, фаҳмидаси ҳамадин? Низомако, ахе намешавад, фаҳмидасидми? Шумо ман бовар кунед, ман шумо ҳурмат мекунам, шумо мана донед. Фаҳмидед? Шумо ахе дӯстот оли ман бои мӯл шуда меравад. Ҳозир дар ба дар ҳама эълон кардам, ман аком Низомако гуфта. Низомако, если чо. Шумо ҳозир имба бовар кардидми? Ту зиқ нашав, мана дӯстом ҳамаша мехед. Ҷӯр, бирахтем.